салом бародарони азиз, дар имрӯза видео якчанд мошинҳои арзонро пешкаши шумо мегардонем. хоҳишмандем то охири видео тамошо кунед ва мошинҳое ки шумо мехосед ҳамин мошинҳо ҳам дар ҳамин видео ҳаст. рафтем тамошо мекунем. мошини фурӯшӣ Nissan Safira соли барош 1996, сӯзишвориш бензин, объем мотор 2.0, кузов седан, коробка механик, рангаш сафед. мошин дар ноҳияи Ҳисор қарор дорад. нархаш 21 000 сомони тоҷикӣ. ба рубли русӣ гардонем 139 000 рубл. номерҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошин навбативои Mercedes сечка объёмли мебошад. соли барош 1998, сӯзишвориш бензин газ, объём мотораш 1.8, кузов седан, коробка передачаш механик, рангаш сиёҳ мебошад. мошин дар шаҳри Бухтар қарор дорад. нархаш 72 000 сомони тоҷикӣ. ба рубли русӣ гардонем 477 000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг зада пурсед. мошин навбати мо Audi A4 мебошад. соли барояшаш 1995, сӯзишвориш бензин газ, объём мотораш 1.6, кузоваш седан мебошад, коробка механик, рангаш серебристӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 37 000 сомони тоҷикӣ. ба рубли русӣ гардонем 245 000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010, соли барош 2000, сӯзишвориш бензин газ, объём мотор 1.6, кузов седан, коробка механик, рангаш кабуд. мошин қарор дорад дар шаҳри Гулоб. нархаш 16 000 сомони тоҷикӣ. ба русӣ гардонем 106 000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. мошин навбати мо Daewoo Nexi мебошад. соли барояш 1996, сӯзишвориш бензин газ, объём мотораш 1.5 литр, кузов седан, коробкааш бошад механик, рангаш сурх мебошад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин 18 000 сомони навша гуфтест. ба рубли русӣ гардон 119 000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои тамос бар рӯи экрани шумо. мошини фурӯшӣ BMW X5, соли барояшаш 2003, объём мотораш 4.4, сӯзишвориш бензин, кузов внедорожник, коробка передача автомат, рангаш сиёҳ мебошад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 60 000 сомони тоҷикӣ. ба рубли русӣ гардонем 397 000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. мошин навбати мои Hyundai Sonata мебошад. соли барояшаш 2009 мебошад. мошин сӯзишвориш танҳо газ, объём мотору 2.0, кузоваш седан мебошад, коробка передачаш автомат мебошад, рангаш сафед мебошад. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 60 000 сомони тоҷикӣ. ба рубли русӣ гардонем 397 000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои экрани шумо барои тамос. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107, соли барояшаш 2004, сӯзишвориш бензин газ, объём мотор 1.6, кузов седан, коробка передача механик, ранг серебристӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 11 000 сомони тоҷикӣ.
و روبل روسی گردانیم 73000 روبل روسی می شود. رقم ها برای تماس در روی اکران شما. ماشین نوبتی لادا پریورا سالی برابرش 2012 سوزشوارش تنها بنزین объем моторش 1.6 کузов седан коробка передач бошад механик рангаш сафед мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар нархаш 40000 сомони тоҷикӣ ба рубли русӣ гардон 265000 рубли русӣ мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо.